салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали омӯзиши бизнес бародаро. Нигоҳ кунед, ин модел кожаи Optimus 2400 см дар коробкаш 8 парай бародаро. Хуб гӯш кунед, видеоро то охирша лайк монед ва канала видеоро падилит кунед ба ёру рафиқатон. Модел беҳтарин натуральный замчан, инеш фабричный Optimus 1300 см. Бародаро, кадомеш ай 2000 болоя бидонем ки оригиналай дар Sportmaster дар дига магазино инамино 5000 6000 ан. Ина сирх ба сиёҳ ба оранжеви 2400 см Optimus дар коробкаш 8 парай ай 41 то 45 ай. Якта 41 дора, якта 42 дора, дута 43, дута 44, якта 45, якта 46. Ина 2000 боло будагиошон 2400 будагиошон бидонем ки кожаи оригиналай ино нархошон 6-7000 дар магазино места. Заказ мекунед, ма бо дига суратоша роитон мекунам. Бисёрай модело роитон мекунем, шумо вибират мекунед ва аз як модел 8 пар харида мешавад. И хели як дона ду дона бародаро хубаш занг назанед, ғам натед, мо донаки роӣ намекунем. Я модела гирифти бояд 8 пар бихаред. Шумо метавонед ки бо ёру рафиқотон ҷамъ шавед ва саволотона битен я дигаритонда чандим размер мепушӣ. Агар ки мувофиқ омад размеротон як коробка мегиред, байни худтон тақсимот мекунед. Агар ки бизнес букшоӣ, хубаш бизнес букшо бародар ва розинсара худут дар любой ҷуръат метавонӣ ки дар болош сум монда буфурӯшӣ. Ин моделоро вақте даст қати меқапӣ, худут уже ҳиссиёт мекунӣ ки модел качественный, яъне сифати баланд дорад. Ҳамашон оригиналанд. Боз чиз ҳар светошон ҳастай. Вақте ки занг мезанед бигӯед ки дига светошам роӣ кун, ман шумо дар ҳама светоша роӣ мекунам. Яъне ино ҳар светошон ҳастай. Модело качествениянд, паш надоранд. Инами ҳозира пӯшаканд, баҳору тирамо пӯшакай фората дар тобистонам бупӯш, ё кожниянд пот ягон чӣ намешавад. Ҳамаш натурални кардагиай. Барои тамос гирифтан рақамҳои мо дар рӯи экран дидем, барои заказ кардан. Любой точкаи Россия роӣ мекунем.